ҳанӯз аз моҳи марти соли ҷорӣ дар қаламрави тоҷикистон мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа, маҳал ба маҳал оғоз гардида буд ки воқеан ин мусобиқа тавонист ҳазорон ҷавонону наврасон ва ҳатто калонсолонро ба футбол ҷалб намояд. баъд аз рақобату майдондориҳои зиёд дар сатҳи шаҳраку маҳаллу ҷамоат ва вилоятҳо, ҳамакнун ин мусобиқа ба нуқтаи ниҳоӣ наздик мешавад ва дастаҳои ғолиб аз вилоят ва шаҳру ноҳияҳо ҳамакнун ба марҳилаи ҷумҳуравӣ омаданд ва мо кӯшиш мекунем ки аз рафти бозиҳо ва аз ҷараёни қуввозмоии дастаҳо шуморо ошно намоем. ҳамзамон аз манфиати ин мусобиқа аз иштирокчиону масъулин пурсон мешавем. роҳандозӣ намудани мусобиқаи футбол миёни кормандони корхонаву идораҳо ва сокинони кӯчаву маҳаллаҳо дар кишвар ба ҳукми анъана даромада. чунин тадбир ҷиҳати ба тарзи ҳаёти солим ҷалб кардани омма нақши бориз мегузорад. бе муҳобо бузургтарин мусобиқа дар тоҷикистон соли 2020 мусобиқаи ҷумҳуравии футбол миёни сокинони кӯчаву маҳаллаҳо, шаҳраку ҷамоатҳо ва вилоятҳо таҳти унвони деҳа ба деҳа ба ҳисоб меравад. дар ин рақобати футболӣ футболбозони ҳаваскор ширкат намуда барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ нерӯсанҷӣ намуданд. ёдовар мешавем ки мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардида нахустин маротиба ба таври комилан фарогир дар кишвар доир карда шуд. дар баргузории мусобиқаи мазкур мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ, шаҳру ноҳияҳо, мактабҳои варзишӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаҳо нақши муассир доранд. ҳанӯз аз моҳи марти соли 2020 дар байни сокинони кӯчаву маҳаллаҳо ин тадбир ба роҳ монда шуда буд. бино ба иттилои масъулин дар раванди баргузории мусобиқа 4774 бозӣ доир шудааст ки ин нишон дод аз таваҷҷӯҳи зиёди аҳолии кишвар ба варзиш махсусан футбол дарак медиҳад. мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа дар 4 марҳила баргузор гардид. марҳилаи якуми мусобиқа дар сатҳи маҳал, деҳа ва шаҳрак байни ҷавонони деҳаю маҳаллаҳо. марҳилаи дуюми мусобиқа бо иштироки ғолибони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот. марҳилаи сеюм бошад бо иштироки ғолибони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва минтақаҳо сурат гирифт. дар марҳилаи чорум ки даври ниҳоии мусобиқаро ташкил медод, ғолибони вилоят ва минтақаҳо дар шаҳри Душанбе ба ҳам омаданд. дар марҳилаи ниҳоӣ ки аз санаи 22 то 26 декабри соли 2020 дар шаҳри Душанбе доир карда шуд, 6 дастаи муваффақ ширкат намуданд. деҳаи хумби валӣ ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, деҳаи ҳосилоти ноҳияи кӯшонёни вилояти Хатлон, деҳаи деҳмоии ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд, шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод, деҳаи Боғистони шаҳри Ҳисор ва маҳаллаи Якачинори ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аз даъвогарони асосӣ барои мақомҳои ифтихорӣ ба ҳисоб мерафтанд. аз миёни 86949 иштирокчии ин мусобиқа бозингарони арзанда тавонистанд ки роҳи худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор созанд. акнун биёед бо ду дастаи муваффақ ки барои медалҳои тиллои мусобиқа нерӯсанҷӣ мекунанд шинос мешавем. ана ин бачаҳо аз шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод омаданд. аз 1681 бозие ки дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ доир шуд, онҳо имкон пайдо карданд ки ба даври ҷумҳуравӣ роҳ ёбанд. вақте бозингарон пеш аз рақобати ҳалкунанда омодагӣ мегирифтанд, нигоҳ ҳамон ба марди солхӯрдаи афтод ки бачаҳоро ҳамчун мураббӣ тавсия медод. ӯро бозингарони нурободӣ ҳамчун мураббиву нерӯбахши тимашон ба мо муаррифӣ карданд ва баъдан ҳангоми суҳбат баромон аён гардид ки муҳаббати Сотир Аминов ба футбол таърихи тӯлонӣ доштааст. ман зиёда аз 50 сол аст ки дар ин система кор кардаистам. аз замони шӯравӣ ба даставо ба командо сар кор доштам. акнун ҳамин чиз ки дар ҳамин вуҷуди мо ҳаста, аз ҳамин қафои ҳамин кор рафта истодаем. дар деҳаҳо бозӣ кардану баромад кардан дар сатҳи минтақавӣ ин як ифтихор аст нисбат ба як ноҳияи дурдаст. дастаҳои бисёр дорем. ҳамин дастае ки аз як шаҳрак баромад карда истодааст, дар ҳар як ҷамоати ноҳияи Нуробод аз 8 то 10 даста командаи дастаҳои футбола ташкил кардан мумкин аст. акун мо интизорем ки ин мусобиқаро мо хуб ҷамъбаст кунем
اکنون ممکن ما قهرمان چمپیون این مسابقه هم که نباشیم، نه که بچه‌ها تجربه می‌آموزند، چشمشون گشوده می‌شود. بعد این یک تشویقات و پروپاگاندای رشد فوتبال است. اگر به مهمیت شورابینی مذکور توجه کنیم، در واقع سریوقته بوده برای هرچی بیشتر جلب کردن مردم به طرز حیات سالم مساعدت فعال میکند. چون امروز فوتبال در کشور ما محبوبیت زیاد دارد، از همین خاطر در تشکیل و برگزار کردن چنین مسابقه ها یگان مانع پیش نمی آید، زیرا از کودکان و نورسان تا بزرگسالان همه فوتبال را دوست می‌دارند. بعد از آنکه بچه‌های نورآباد به مرحله نهایی راه یافتند، دستگیری‌ها نیز از هر جانب بیشتر شد. سربازان ولایت خطلان اینه که تا این مرحله اینه که هنر استعداد ورزشی خود رو خیلی خوب نشان داده ایستادن و اینجا بازی است. یکی غالب یکی مغلوب میشود. ما اگر رفت و ما یعنی که مغلوب شدیم، ما یگام یعنی که راه افتاده نمیشویم. باز هم پیش از همه این مقصد این دوستی است. صاحبکاران محلی ما یعنی که دستگیری کرده ایستادن. امی دسته ها رو، دسته ناحیه نورآباد رو ما احسان میگوییم با صاحبکاران که امروز یعنی که لباس ورزشی آنها یعنی که دیگر شد. برای بچه‌های ناحیه کوشانیان آسان نبود تا به فینال آمدند، زیرا در ولایت خطلان از دیگر منطقه‌ها دیده رقابت‌ها شدید و بازی‌ها زیادتر بودند. 1328 بازی دایر شد تا غالب ولایتی معین گردد. عجابتش آن است که شرف ولایت خطلان را جوانان یک دهه حمایت می‌کردند، دهه حاصلات ناحیه کوشانیان. چون هنگام صحبت با زینگران این تیم ابراز داشتند، افتتاح میدانچه‌های ورزشی و پیوستگی دائمی با فوتبال آنها را به این مرحله آورد و البته دستگیری صاحبکاران محلی را آنها خوب احساس کردند. یادآور می‌شویم که در مرحله گروهی نمایندگان خطلان بچه‌های نورآباد را شکست داده بودند. ولایت خطلان را نمایندگی کردیم و ما بازیگران هم از یک دهاتیم. با دستگیری صاحبکار محلی قادرزاده سیرحمان که ما رو خیلی دستگیری میکند، به چنین روزها رسیدیم. آمادگی برای مرحله فینالی خیلی خوب است. ما خیلی زیاد تمرین کردیم، زیاده از 5 روز است که ما در اینجا قرار داریم. تیاری نقض رفته ایستاده است. امیدواریم که حریف خود رو باز شکست میدهیم و بازی فینالی را نیز غالب میشویم. چون با تشکیل کنندگان مسابقه هم صحبت شدیم، از سخنرانی‌اشان دریافتیم که آنها به مقصد نهایی خود رسیدند. راست گپ وقتی که دهقان کیش میکند حاصل فراوان میگیرد، از کیش کرده خود خیلی خرسند است. خوشبختانه امروز با سپارش پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی و اینچه کمیته کار با جوان ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای در سطح بلند نگاه داشتن سلامتی جامعه و اینچنین جلب نمودن جوانان به ورزش سعی و کوشش زیاد کردند. این نشانه آن است که امروز در تمام گوشه و کنار جمهوری تاجیکستان در دهه و محله و اینچنین منطقه و در آخر در سطح جمهوری چهاربینی ورزشی در سطح بلند گذشت و ناگفته نماند که از اول تا به آخر 4774 چهاربینی برگزار گردید که ما امروز نشانه آن را دیدیم که امروز از تمام گوشه و کنار جمهوری تاجیکستان در این چهاربینی شرکت ورزیدند. همین طریق رقابت نهایی شروع می شود. همه چی آماده است. دسته ها با میدان برآمدند. پیش از بازی نهایی میبایست نمایندگان بدخشان با تیم دوشنبه برای جای سوم رقابت میکردند، ولی با سبب به طلبات نظامنامه مسابقه جوابگو نبودن بازیگران دوشنبه، مقام سوم به بازیگران دهه خنب ولی ناحیه درواز داده شد. بیاد پیش از شروع بازی نهایی توجه میکنیم به دیدارهای قبلا انجام داده هر دو دسته.
ҳамин тариқ бозӣ оғоз гардид. аз дақиқаҳои аввал намояндагони хатлон пурра бартариро ба даст гирифта ҷониби майдони рақиб ҳамлаҳои хатарнок анҷом медоданд. албатта дар бозигузорӣ ва идораи тӯб аз ҷониби бозингарон камбудиҳои зиёд буданд, аммо бояд фаромӯш накунем ки ин ҷо ҳамонҳое бозӣ мекунанд ки аз кӯчаву маҳалла ва деҳаҳо рӯидаанд ва бидуни ягон тамринҳои касбӣ ба ин марҳила омаданд. бо созмон додани ҳуҷумҳои хатарнок ҳар лаҳза бозингарони кушониён мехостанд дарвозаи рақибро рахна кунанд ки ба зудӣ имкон барояшон даст намедод. гарчанде ҳадафи асосии мусобиқаи футболи маҳал ба маҳал фарогири омма ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва барқарор нигоҳ доштани саломатӣ бошад, аз тарафи дигар имкони пайдо кардани чеҳраҳои нав дар футбол хоҳад буд, зеро имрӯз дар миёни бачаҳои деҳот ҳастанд ҷавононе ки футболро хуб бозӣ мекунанд. имрӯз аз оммавият мо чеҳраҳоеро пайдо кардем ки онҳо ҳам метавонанд барои мукаммал гардондани дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон баромад намоянд. ва мо ҳам шоҳиди он гаштем ки имрӯз варзишгарони худи ноҳияи Нуробод ва махсусан вилояти Хатлон дар вохӯрии ниҳоӣ хувозмоӣ карданд ва як хеле хувозмоӣ хеле хубам карданд. яке аз виҷагии мусобиқаи мазкур дар он аст ки нафарони синну соли болоӣ ки қобилияти бозӣ карданро доранд ҷалб карда мешаванд. барои ин табақаи ҷомеа рӯи майдон бозӣ кардану ҳаракат додани мушакҳо таъсири чандкарата мерасонад. дар ҳайати ҳарду даста буданд бозингароне ки синну солашон аз 40 боло буд ва дар майдон на камтар аз ҷавонон бозӣ мекарданд. дар қисмати аввали бозӣ бачаҳои ноҳияи Нуробод ягон вазъияти голзаниро дар назди дарвозаи рақиб созмон надоданд, вале ҳуҷумҳои пайдарпайи бозингарони ноҳияи кушониён рақибро маҷбур кард ки ба дарвозаи худ гол сар диҳад. дар дақиқаи 29-уми нерӯсанҷӣ баъд аз як бозигузории ҷолиб Сайраҳмон Қодирзода аз тими Хатлон ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш бурд. ҳамин тариқ қисми аввали бозӣ бо ҳамин ҳисоб ба поён расид. дар қисмати дуюми бозӣ низ бартарии комил ҷониби хатлониҳо буд. чун ба ҳайати ин тим назар мекардем, маълум буд ки каме ҳам бошад таҷрибаи бозӣ карданро доранд. махсусан ҳимоятгарони ин даста хеле маҳорати баланд нишон дода намегузоштанд ки ҳариф ҷониби дарвозаи онҳо зарбаҳои хатарнок занад. дар раванди бозӣ якчанд ҳолатҳои хуби голзанӣ барои бозингарони кушониён ба миён омад ки онро истифода бурда натавонистам. дар дақиқаҳои охири бозӣ футболбозони ноҳияи Нуробод бештар ба ҳуҷум гузашта мехостанд ҳар чӣ зудтар дарвозаи рақибро рахна кунанд, вале ба онҳо муяссар нашуд. ҳамин тариқ бо як голи задаи намояндагони Хатлон бозӣ ба анҷом расида дар нахустин мусобиқаи варзишӣ оид ба футбол байни деҳаҳо ва маҳаллаҳои аҳолинишини ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар соли 2020 дастаи деҳаи ҳосилоти ноҳияи кушониёни вилояти Хатлон ҷои якумро ишғол намуд. ман Сорбони Ҳусейн ба ҳайси мураббии дастаи Хатлон 1 аз рӯзи аввал мо нағз тамрин мекардем бо бачаҳо. бо дастгири ман ин соҳибкор акай Файзраҳмон барои мо хеле мушкил буд, лекин бачаҳои мо ҳаракат карданд, бозӣ карданд, бозии нағз нишон доданд, мо 1-0 ғолиб омадем. ман ҳамчун соҳибкори маҳаллӣ колхоз Даврон Нурдинов участка барои ҳосилот ба футбол ҳамчун завқманди бисёр дорам ки ман мехоҳам ки бачаҳоро дастгир кунам. дар деҳаи ҳамин ҳосилот як майдончаи варзишӣ кардам, ҳамин бачаҳоро дар ҳамон ҷо ҷамъ кардам, бозӣ кардем, омӯзиш гирифтанд, бачаҳо рӯйхат гирифта ба ҳамин ҷумҳурӣ омаданд. дар ҷанбаси мусобиқа раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуда
ҳамаи иштирокчиён ва ғолибони мусобиқаро табрик намуд. ҳамзамон роҳбарияти кумита аз муҳимияти чорабинии мазкур ёдовар шуда, роҳандозии ин гуна мусобиқаҳоро дар ташаккули тарзи ҳаёти солим миёни мардум саривақтӣ арзёбӣ намуд. ёдрас гардид ки имрӯз давлат ва ҳукумати кишвар тамоми тадбирҳоро амалӣ месозад, то мардум дар рӯҳияи солим ба воя расанд. инчунин таъкид гардид ки соли оянд кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи чорабинҳои бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баргузории мусобиқаҳои варзиширо аз рӯи намудҳои футбол, волейбол, шоҳмоту шашка ва дигар намудҳои миллии варзиш миёни аҳолии кишвар доир мекунад. барои ғолибоне ки дар ин мусобиқаҳо иштирок мекунанд ҷоизаҳои пуливу молӣ пешбинӣ карда шудааст. ҳамин тариқ ба ғолибон медалу ифтихорнома ва ҷоизапулиҳо супорида шуд. мақоми сеюмро бозингарони деҳаи хумби валии ноҳияи дарвоз ки вилояти мухтори кӯҳистони бадахшонро намояндагӣ мекарданд соҳиб гардиданд, ки дар баробари нишонҳои ифтихорӣ инчунин соҳиби 5000 сомонӣ гардиданд. барандаи медалҳои нуқраи мусобиқа дастаи шаҳраки дарбанди ноҳияи нуробод дониста шуд, ки онҳо низ дар баробари медали ифтихорномаҳо соҳиби 7500 сомонӣ гардиданд. мо хеле шод ҳастем ки ба марҳилаи финалӣ биромадем бо дастаи хатлон. аз ҳамаи бозингаро миннатдорем ки хуб баромад карданд, вале рафиқ ҳарифи мо хеле бақувваттар буд назар ба мо шодем аз бозӣ. ҷои дуюмро гирифтем, ба мо як фахр аст. мо боварӣ комил дорем ки дар оянда ин шавқу завқи ин варзишгаронро ба инобат гирифта маблағҳои мукофотҳо зиёдтар мешавад. ҳамин тариқ ғолиб ва барандаи медали тиллои аввалин мусобиқаи сартосарии футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа дар соли 2020 бозингарони деҳаи ҳосилоти ноҳияи кушониён дониста шуданд. онҳо низ дар баробари ҷом ва медалу ифтихорнома инчунин бо 10,000 сомонӣ мукофотонида шуданд, ки чунин қадршиносӣ метавонад дар оянда ба футболбозони деҳот рӯҳияи тоза бахшад, то онҳо дар мусобиқаҳои оянд бо омодагии ҷиддӣ ба майдон бароянд. воқеан тӯли 10 моҳе ки ин мусобиқа баргузор гардид, мушоҳида шуд ки тамоми табақаи ҷомеа ба футбол маҳбубияти зиёд дошта аз роҳандозии чунин мусобиқаҳо рӯҳбаланданд. ҳамин тавр бо гирифтани як акси хотиравӣ мусобиқаи мазкур ба анҷом расид.